Салом алейкум. Айни ҳол шумо қарор доред дар канали Ройгон Авиа бениҳоят информатсияҳои зиёд дастрас мошидаga бо диққат видеоро тамошо кунед, поделиться кунед ва класси хитона дареғ надорем. Мегзарем ба нархҳои билетҳои самолёт. Билетҳои самолёт дар ҷои аввал мо гузоштем билети яъне Кулоба. Ба хатсайри Москва Кулоб нархҳо сар мешавад аз 1 ноябр то 30 ноябр ай 17000 сар мешавад то 17500 тамом мешавад. Дар моҳи декабр аз 1 декабр то 31 декабр ба хатсайри Москва Кулоб ай 16500 рубл сар мешавад то 24000. мегзарем дар ҷои рақами 2 душанбе. Душанбе ба хатсайри Москва Душанбе аз 1 то 30 ноябр сар мешавад ай 18500 то 20000 рубл. яъне ай 18500 рубл дар моҳи ноябр то 20000 рубл. ай аввалаш то охирша ба ҳамин нархҳо шумо метавонед ки авиакассаи Ройгон Авиа дастрас кунед билетҳоро. Дар моҳи декабр аз 1 декабр то 31 декабр ай 20500 сар мешавад то 19000. яъне мерава поён мефурояд бо яъне ай қимат бо поён мефурояд. аз 1 декабр то 31 декабр ай 20500 то 19000 и ба хатсайри Москва Душанбе. мегзарем ба хатсайри Хуҷанд. яъне Москва Хуҷанд. ба хатсайри Москва Хуҷанд аз 1 ноябр то 30 ноябр ай 15000 сар мешавад то 20000 рубл шумо метавонед ки дастрас кунед. моҳи декабр аз 1 декабр то 31 декабр ай 13000 рубл сар мешавад то 17000. то 17000 яъне шумо метавонед ки билетҳои хитона дастрас кунед. маълумоти билети самолёта барои хитона гирифтен ва нафарое ки билетҳои автобуса мехоҳем бифаҳмем. билетҳои автобус бардораи азиз, билетҳои автобус ай ҳама баландаш то 10000 ай 10000 мо кӯшиш кардем ки дига боло нашавад. якта паспорти шаҳрванди Ӯзбекистон яъне ҳамсояи мо ба дасти мо расида. и бародар дар дохили паспорташ яъне маблағ яъне маблағи ӯзбекистонӣ паспорт. ана паспортеро ки шумо мебинед дар дасти ман ному фамилияи и бародар Усмонхоҷаев Ғолибҷон, гражданин Узбекистан. Его зовут Усмонхоҷаев Ғолибҷон. Внутри паспорта есть деньги. Кто его знает, можете звонить на номер, который на экране вы увидите. Паспорт находится в котельнике. Дар дохили и паспорт, яъне маблағ. маблағҳоро дар дохилаш мегзорем ва паспорт қарор дорад дар авиакассаи Ройгон Авиа. эълонҳои зиёде ҳастае ки яъне мобилизатсия тамом шид. як видео мемонам бародарои азиз и бародарора яъне гражданинои Ӯзбекистонан ай давлати ҳамсоя. ино гражданини Россия нестанд ва опити ҳарбӣ баъзео ино надорад. Здравствуйте, мы там работаем в России. Нам повестки принесли. Мы работаем как положено официально. Мы работаем в заводе, налог оплатим. Прощаем в Узбекистан президенту Шавкат Мирзиёеву. Нам этот вопрос разобраться, чтобы там какой-то помощь рассматривать. И это несмотря на то, что наряд высококвалифицированных специалистов были поданы документы на бронь еще в сентябре месяце. Остановить одно из ключевых предприятий Орловской области, погрузить Орел и всю область в мусорный коллапс, считаю, этот вопрос должен срочно вмешаться правоохранительные органы, прокуратура, общественность. мақсади ман ин нестае ки шуморо ташвиш кардан. мақсади ман ине ки ҳама вақт яъне дастгири якдигар бошем. баъзе бачаҳо ҳастанд ки саволҳои бемантиқ метиҳанд, яъне саволҳои нопурра метиҳанд. барои ман вақт ай ҳама чизи муҳим аст. фирмаҳое ки дар ширкати Хуҷандтранссервис кор мекунанд, ай Ӯзбекистонан, ай Қазоқистонан, яъне кор мекунанд дар ширкати Хуҷандтранссервис. ман як видеое мемонам ки шуморо дар ҳайрат мегзорад. ай ба гажур пул мегирен, барои чи ҳамин мардума сарсону саргардон мекунед, ахмақ мекунед. бас кунед ҳамин дурӯгӯитона. бас бидагӣ ҳамин халқи бечора, ҳамин кӯдакоро я нишон бите. ҳамин кӯдакоро ҳамара нигоҳ ки дар чихар зад эй азоба ха ки тоҷик мо дар азоба. ай дига нафарои видеоро дастрас кардам. ягон инсонат дар ягон видеом рекомендатсия надодагӣ будам ки кӯдакои майдаро ба автобус равон кунанд. бениҳоят видеои зиёд кардагим ки кӯдакои майдара азобам боша, сумам надошта бошен, кӯшиш кунед ки ба самолёт рӯй кунед. кӯдакои майда дар автобус азоб мекашанд. яъне шумо 3-4-5 сутка
дараҳем. Ман ҳама вақт дар видео мегӯям ки кӯдакои майдара ҳама вақт кӯшиш кунем ки ба самолёт равон кунем. Ва нафароне ки шароит надоштан бисёр дархост карданд ки бениҳоят дар ҳолати нохуб қарор дорем, оилукомона надодиянд, кидатмон кардиянд, ихе кардиянд, ба 7500 оварда расондем ва ҳамин автобус яъне рафтан дар граница баъзеҳош фуромадан тарафи регар душанбе рафтанӣ буданд, но рейс хуҷанд буд. Ана ҳамин бародаре ки гап мезана, ана ҳамин бародаре ки гап задистай мардаки калонсол метавона ки бо 4 нафари дигара дастгирӣ куна, билет бихара, роҳӣ куна. И бародар як талар гузда бор овардаги ай. Даиҷа гап задистай ки яъне меган ки ай бор сум намегирен ва сум гирифтам. Бародар и телевизор овардаги буд, як лар гузда бор овардаги буд, 3 сумкаи калони дига. Бепул манам мефора ки мана бепул Тоҷикистон равам, бепул биём. Яъне ман ба ҳадди имкон кӯшиш кардам ки ҳамин автобуса, яъне ҳамун нафароне ки муроҷиат карданд ки дар ҳолати душвор қарор доранд, ба ҳамон мардуме ки ақаллан ҳамин Федератсияи Россия бироянд. Ва ин бародар дар инҷа видео кардан кӯдакои майда дар замин, яъне автобус инора бурд дар худтон дидастем ки заправкаи Тоҷикистон ай, яъне дар пеши ё ягон яъне ширкати Хуҷандтранссервис дар хати алоқа буд. Автобус Узбекистон налогшай сабабе ки зиёд астай бурд, яъне дар граница фуровард инора ва дига автобуси Азиян Экспресс Тоҷикистон гирифт, яъне ба Тоҷикистон бурда расон. И бародаре ки сиёмка кардистай, и бародар қатъиман дар як ҷо кор мекард. Яъне мо дар ашани котелнике кору фаъолият мекардем. Ба саг нон додаму саг моилам шуд, нигаҳбони тамоми манзилам шуд. Ба инсон хубӣ кардам, қотилам шуд. Нафароне ки имконият дорем, кӯдакои майда, авиакасса ҳастай, ба нархҳои дастрас шумо да билет менависем, метавонем ки ба ватан сафар кунем. Ҳамун нафароне ки дар ҳолати душвор қарор доранд, автобуса барои ҳамун нафарора мо чӣ кор кардем? Пешкаш кардем ки ҳамун нафаро ҳам чи худшона нороҳат ҳис накунанд ва ба ватан сафар кунанд. Нафароне ки ба яъне пуртоқатанд, 4 сутка, 3-4 сутка и шӯхӣ нестай. Яъне баъзе нафарҳое ҳастанд ки мебиёянд қатъи ёро рафиқошон мегӯянд хай мо мехоҳем сайри саёҳат кунем, як бинем дунёи озода. Но нафароне ки шумо дорен шароит, самолёта мо маҳкам накардем, запретит накардем ягон каса ба самолёт рафтана. Бародарои азиз, бо як бори дига кадомоеда ки гапои ман сахт мераса, бахшиши зиёд мепурсам. Рақамои болои экрана шумо мебинед, рақами мегафон и рақам барои дастрас кардани билети автобуса 3-9 сар мешава ёта, яъне и рақам барои билети самолёта. Шумо метавонед занг бизанед ва билетҳои худтона дастрас кунед. Авиакассаи Ройгон Авиа. Рӯзи 1 ноябр рейс астай ба хатсайри Москва Хуҷанд Душанбе ай автовокзали Котелники. Автобусҳои рақами давлатиш яъне Тоҷикия Азиян Экспресс нархиш 10 000. Хоҳишмандо метавонед занг занед, ҷои худтона брон кунед. Марҳамат, мо шуморо интизорем дар автовокзали Котелники. Нафароне ки билети самолёт харидорӣ мекунед, ай агентства, ай интернет, эҳтиёт бошем бародаро. Ман ай пеши худам намегӯм барои авиакассаи Ройгон Авиа намегӯм. Ройгон Авиа барои худаш дастатична клиент дора ки даже бениҳоят бисёриёша вақт намешава ки ҷавоб дем, хафа мешавам, бахшиш мепурсам аю нафаро. Ва инчунин ай ки ҷое ки шумо мехарем билети самолёт, ай кадом эҳтиёт бошен, ҳама вақт номерои дастишона бигирен, дар хати алоқа бошен то рафтантона ва авиакассаҳое ки билет мефурӯшен ҳама вақт рақамои нафаре ки шумо харидорӣ билет мекуна бигирен, то ки дар хати алоқа бошен. Ба бародаро рейсо вақте ки изменит мешаванд, тағйир меёбанд, яъне рейсо вақте ки тағйир меёбанд, шумо ҳатман занг бизанед, бародарро хабар битен ё ки бипурсен рейс тағйир ёфт ё ки наёфт. Дар болои экран мемонам ва нафароне ки ай агентства, ай интернет харидорӣ билет мекунен, як бародар бениҳоят муроҷиат карданд ки ҳамия ба мардум бирасонем. Ай Москва ба Египт парвоз кардаган, яъне 7000 туда обратно 77000, яъне рафтан ая тарафаш, аю тарафаш билет нест, яъне дар ҳамон ҷо мондан. Бениҳоят агентства, бениҳоят интернет, яъне шабакаҳои интернетӣ зиёд шудагае ки ба ҳамин корро даст мезананд. Эҳтиёт бошем. Рақамои болои экран, рақами мегафонаш и барои харидорӣ кардани, яъне барои брон кардани ҷои худ автобусай, рақами ёташ и барои билети самолёт дастрас кардана. Бисёри бачаҳое ҳастанд ки занг мезананд, яъне билети самолёт чандае, но ман намедонам ки кай рафтанияе, кадом рӯз, кадом моҳ, кадом сол. Ман намедонам, я бениҳоят занго бисёрай, ай ҳамин сабаб вақт зиёд мерава. Кӯшиш кунем ки саволҳои худтона ба прагиб тен. Ҳамун рӯз, яъне моҳ, сол
кадом вақте ки шумо дар кор ай вақте ҳамоа шумо ба прагӣ кадом шаҳр ай кадом аэропорт ба кадом аэропорт шумо ба прагӣ ҷавобшан мегиред.